чунин лоиҳа дар Кумитаи ҷаҳонии варзиш ва сайёҳӣ якчанд сол қабл амалӣ гардида буд. Санҷишҳо гузаронда шуда ҳисобанд. ба хотири халалдор накардани ҷараёни кори мутахассисони соҳа, ман умедвор ҳастам ки дар ояндаи наздиктарин шарҳи хулосаи ниҳоӣ вобаста ба ин масъала тавзеҳ карда мешавад ва албатта ба воситаҳои ахбори умма низ пешниҳод мешавад. боз як бори дигар ман ба маълумот шумо мерасонам ки шарҳи ҳар як масъаларо мутахассиси соҳа медиҳад. шарҳи масъалаи мақсаднок ва сарфакорона истифода гардидани маблағҳо аз ҷониби мутахассисони соҳаи назорати давлатии молиявӣ дода мешавад. фақат хоҳиш аз шумо як чиз аст ки илтимос дар доираи нашри ин он ё матлаб фақат бо мусолиҳа бошад. аз нигоҳи мутахассисон низ ин масъаларо баррасӣ кунед, чунки шарҳи назорати мақсадноки маблағҳои молиявӣ ва умуман бюджет аз ҷониби мутахассисони назорати давлатии молиявӣ дода мешавад ва такрор намешавад. мегӯям ки аллакай ин ниҳод дар Кумитаи ҷаҳонии варзиш ва сайёҳӣ масъаларо баррасӣ карда истодааст, санҷида истоданд, мутахассисони баландпоя ҳастанд. ман боварӣ комил дорам ки дар ояндаи наздиктарин хулосаи ниҳоии мутахассисони соҳавӣ ба маълумоти воситаҳои ахбори умма албатта пешниҳод карда мешавад.